ман мороженое савдо кардагам, газет савдо кардагам, поштальёнам кор кардагаастам. баъд хай шароит мушкил буд, бояд кор мекарди барои номпулӣ барои вай. Хондан дар фикрам ҳам набуд рости гап ки ҳамин рӯза зиндагиро медидем тамом он вақт. баъд як рӯзе мешад бародарам аз кашталам мегирад, мегӯяд ки рафтем, ман туро вай месупорам факултет ба. Кадом факултет? Физика. хай рафтем, шукронаи худо рафтем физика ба супордем. курси мо шабона буд. баъд рӯзона кор кофтам, хеле ҷо корковӣ рафтам. ягон кас кор намегирам, мегӯям ки ман фотограф ҳастам, ман студияҳо мерафтам, мисол ман фотографам. аз куҷо ҳастӣ? аз Тоҷикистон. намешавад. ман рост гап ки Путина мисол дар хобам мисол медонистам, дар хобам набуд ки ман рафта Путина аксбардорӣ мекунам дар наздикаш, мисол дар ягон дар дворец Кремл, ягон ҷои дига ба ман медорам, ҷои обрӯманде ки ҷои вае ки ҳар фотограф дар омада наметуна аккредитатсия. вақте ки ман аккредитатсияи Россия гирифтам, ин барои ман як дари калон кушода шуд. як чизе ки ман бо профессионало, бо аксбардори профессионало вохӯрдам, ҳам суҳбат шудам, шинос шудам, дӯстӣ пайдо кардем ва таҷҳизотҳошона дидам чӣ хел кор мекунам. не ҳамсарам ростгап рашк намекунам. вақте ки ман студия доштам дар Салбат, духтарои баъзе ба аксбардорӣ мекардам, яке ҳамсарам даромад ба кӯдакам. медонад духтаре ки хуш яке ман аксбардорӣ кардостам. ягон майда ман гуфтам занак ҳаминҷа ба шитисту аз ман сурат гирифта тамом кунам духтаре ки баъзе бакард ба қатиду гам мезанем. ягон вай надорад. як хел расонаҳо мегиранд, ҳам хел мемонанд, дар истифода мебаранд дар сайтҳои иҷтимоишон, давоишон, дар хабарошон, дар газеташон. ман илтимос хоҳиш мекунам, ҳам ту гузоштед гонорар натеҳед, фақат номи ҳама аксбардора гиред, гӯед ки ҳамин акс аз фалон кас аст. мушкили мо дар ҳамин аст ки дар ҳамин Тоҷикистон мо акса мегузорем, неки наменависем аксбардор ки аст. китоб мекунем, журнал мекунем, аксбардора фаромӯш мекунем. фотожурналист бояд се хислатро дошта бошад. якум сари вақт равон кардани материал, дуюм ҳақиқатро аксбардорӣ кардан, сеюм профессионал будан ба касби худ. ман шояд бисёртар дар муҳоҷират каме гиря кардаги ҳастам. то ҳол барои ҷавоное ки аз дунё гузашта ҳастанд, барои онҳо гиря мекунам. ман дар муҳоҷират бисёр ғамгин мешудам. агар мардак гиря карда, мегӯянд ки мардак бояд гиря накунад ё ки мардак гиря чӣ нест. ман фикр мекунам ин хато аст. мардакам гиря мекунад. дар як ҳолате меғалатӣ дар муҳоҷират ку гиря усу истад. аз ҳама чӣ аз дунё дилатон баста мешавад. ман Дидор Садуллоев ҳастам, фотожурналист. дар меҳмонии барномаи пресс-клуб рӯзои шанбе, якшанбе барномаи моро гӯш кунед.